نگاه کنید تاجیک‌ها را چه خیلی فریب کردستند. آقا سلام علیکم دینا شما بلیط گرفتنی دیدم که یا جای دیگه از اون تا که چه 4000 از اون بده اونجا بلیط گرفتم و یوز کایزان بلاک ما بودم که 64000 سوختم خطا کردم بلا باید از شما میگفتم آقا جون پیش 4000 شده 65000 سوختم سه بلیط دیگه بگی آقا کی سه سواشی دامی عرفو کایزان بلاک میزدم دیدیم برادران ریال авиара هم нархош арзон هم ҳамаи авиакассиёш ай вазъияти ҳамаи аэропортҳо бохабар буда барои шумо ай ҳама рейсҳои арзона пешниҳод мекунам. ҳар моҳа зиёда ай 10000 тоҷика ай Россия ба Тоҷикистон ва ай Тоҷикистон ба Россия равон мекунад. Шумоам ранги ҳамин акавори барои 3-4 рубл арзон будан 60-70 рубл насузена ба Real Avia муроҷиат кунед. Ай ҳама билетҳои арзон и дар Real Avia мешавад ки нархҳои ҳаррӯзаи билетҳо боша дар Telegram. Агар Telegram надорӣ метавонӣ ки ба рақами болои экрандагӣ ба авиакассиёро муроҷиат кунед. барои нархҳои ҳаррӯзаи билетҳоро фаҳмидан дар комментария калимаи билет нависен мо бошем ба директон равон мекунем. агар хоҳӣ ки бо нархи арзон ва бе ягон мушкилӣ аз ватан ба Русия ё ки аз Русия ба ватан баргардӣ пас ба Real Avia муроҷиат кун.